салом, як хабар. дирӯз 10 сентябр муҳлати қонунигардонӣ будубош барои муҳоҷирон дар Россия ба анҷом расид ва акнун аз имрӯз 11 сентябр нафароне ки аснодашон қонунӣ нест ва қонуншиканӣ карданд бо як қатор маҳдудиятҳо ва хатари боздошту ихроҷ рӯбарӯ хоҳанд шуд. онҳо ба феҳристи афроди таҳти назорат шомил мешаванд ки чунин маҳдудиятҳоро муқаррар кардааст, аз ҷумла манъи ивази ҷои истиқомат ва будубош бидуни иҷозаи мақомоти корҳои дохилӣ, сафари берун аз ҳудуди иқомат, идораи воситаи нақлиёт, хариду сабти амвол ва амволи ғайриманқул, кушодани суратҳисоб ва анҷом додани амалиётҳои бонкӣ. шахсони зери назорат ӯҳдадоранд ки бо даъвати шахсони масъул ба мақомоти корҳои дохилӣ ҳозир шаванд ва маҳдудиятҳоро риоя кунанд. шаҳрвандон ва ширкатҳое ки дар будубоши муҳоҷирони ғайриқонунӣ мусоидат мекунанд низ ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. дар сурати такроран вайрон кардани қоидаҳои муқарраршуда муҳоҷиро хатари ихроҷ таҳдид мекунад. то замони ихроҷ онҳоро метавонанд дар боздоштгоҳ нигоҳ доранд. дар бораи низоми нави ихроҷ аз матолиби пештар нашр кардаиму маълумоти бештар гиред. миллионро аз Зедмобайл бигир. бурди асосии 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 30,000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст.